сафири тозатаини Амрико дар Тоҷикистон дар нахустин дидораш бо журналистон гуфт, кишвараш минбаъд низ ба ҳифзи ҳуқуқи инсон ва озодии матбуот мусоидат хоҳад кард. барои ин, гуфт Мануэл Микалер, ӯ бо намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон суҳбату мулоқоти мунтазамро ба роҳ мемонад. умедворам ки ба ҳукумати Тоҷикистон дар иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалиаш ва идеяҳои дар конститутсия зикршуда барои пешбурди ҳадафи муштараки мо беҳтар намудани сатҳу шароити зиндагии тамоми мардуми Тоҷикистон кӯмак расонам. Иёлоти Муттаҳида минбаъд низ ба ҳуқуқи инсон, озодии дин, озодии матбуот ва озодии баён мусоидат хоҳад кард. ман нақша дорам ки мунтазам бо намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ вохӯрам, то дарки дурнамои онҳоро идома диҳам ва ӯҳдадории Иёлоти Муттаҳидаро ба манфиати онҳо тасдиқ кунам. ин изҳороти сафири нави Амрико дар ҳоле садо дод ки аз бетаваҷҷӯҳии сафорати Амрико ба ҳуқуқи инсон ва тамаркуз рӯи ёриҳо дар бахши иқтисоду амният суҳбат мешавад. Again, we have long-standing and ongoing engagement with civil society. дар масъалаи ҳуқуқи инсон мо бо ҷомеаи шаҳрвандӣ муколамаи дурударозе дорем. бо хабарнигорон, бо созмонҳои ҳомии ҳуқуқ. ман муколама бо ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистонро идома медиҳам. қадами аввал ин аст ки барои ин гуфтугӯҳо ҳарду ҷониб омода бошанд. илова бар ин, мисли ҳамтои пешинам, ман бо мақомоти Тоҷикистон дар як фазои дӯстона гуфтушунӣ доштам. дар бораи ӯҳдадориҳои байналмилалии мақомоти тоҷик, нигарониҳои мо дар мавриди маҳдуд шудани фазои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ин ки мо чӣ гуна метавонем ҳамкорӣ кунем, то ба мақомот кӯмак кунем дар расидани ҳадаф ва ӯҳдадориҳои байналмилалӣ, аз ҷумла ӯҳдадориҳо дар самти озодии матбуот, хабарнигорон, ҳомиёни ҳуқуқи инсон. Meet its own stated goals and aspirations, and to comply with its own international commitments, including in the space of freedom of expression. ба иттилои расмӣ, аз замони соҳибистиқлолии кишвар Амрико ба Тоҷикистон ба маблағи қариб $2 миллиард дар бахшҳои гуногун аз қабили иқтисод, тандурустӣ, маориф, амният кӯмак расонидааст. соли 2022 ҳукумати Амрико танҳо тавассути USAID ба Тоҷикистон дар ҳаҷми қариб $40 миллион ёрӣ кардааст. ин кишвар кӯмакҳои худро ба Тоҷикистон афзоиш доданист. фаъолони шаҳрвандӣ умедворанд ки фишори ӯ барои ҳифзи ҳуқуқу озодиҳо ва волоияти қонун низ баробар ба кӯмакҳо афзоиш хоҳад ёфт.